ҳавлии фурӯшӣ дар Федератсияи Россия дар Московская область ҷойгир мебошад. Городской округ Шаховской, село Середа, улица Новая, дом 8. Хона 87 метри квадратӣ дорад. Дӯстони азиз, коробка бе таъмир, 10 сотих замин, ҳуҷҷатош 100% собственник ИЖС барои прописка тайёр аст. Барои зиндагӣ кардан отдельна хонаи 6x4 аст. Як вагон ҳам ҳаст барои асбобхона. Барқ дорад. Трубаи газ аз забор то хонаи 3 метр. Дӯстони азиз, то магазини Пятерочка, Дикси ва супермаркети 24 соата ва мактаб 5 дақиқа пиёда роҳ аст ва больница Садик бошад 10 дақиқа пиёда роҳ аст. Яъне ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш қарор дорад. Хона то Москва 130 км дур мебошад. Электричкаи D2 меравад, автобус то назди хона меравад. Нархи ҳавлӣ 3 миллион рубл мебошад. Боз савдои хуб мешавад барои харидорҳои аниқ. соҳиби хона боз менависад хела маҳсулоти сохтмонӣ барои идома додани сохтмон дар ҳавлӣ ҳаст. Сабаби фурӯхтан ба мушкилӣ рӯбарӯ шудагем, барои ҳамин саросима шудаем, мефурӯшем, менависад соҳиби хона. дӯстони азиз, хотир расон мекунем сурат ва наворе ки дар рӯи экран дидем, ин сурат ва навори соҳиби хона мебошад. Яъне сабти соҳиби хона ҳаст, сабти мо нест. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, пас ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.